ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Умедворем ҳамагитон хуб ҳастем. духтаракон, навори имрӯза супер келинчако омадагиай. Такш аз мепурсен чӣ материале? Глянсайд такш духтаро сер сангар 3 метр 500 сомон нархи донадай. Каси оптовӣ мегира. Бояд чи арзон мекунем? Ҳам хар расветкош бисёре. Ҳозир ма расветкоша нишон метиҳам духтаро. Супер келинчакои новинка духтаро. Ина арусона барои арусако сафед. Розвича духтаро, бирӯзовӣ, аниша нишон додум. Баъд духтаро супер келинчакомон ани галаш омадага нигоҳ кунед чӣ қадar фасона. Ма кушода нишонатиём. Ина духтаро супер келинчак розвибо дора. Бо ина молочнича дора духтаро. Ҳамин сай 4 расветка дошта. Баъд зарча дорад, зарди паст дора духтаро. Анами хоҳиш мекунам духтарако сурат напурсен, сурат надорем. Видео дар YouTube канал ҳаста. А YouTube канал мо метонем скриншот када равон кунем. Материалои новинкай.